салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Ҳамқа киртои фасон доштай, баъд иҷода ласина ҳастай, ҳама чӣ доранд. Хулас ҳозимаш мода якта ба якта борошона нишон метам. Борошон арзонай. Нигоҳ кунед 120 сомон кирта. Беҳад хушрӯй, материалаш хеле маечный. Азиз сета расветкая, нигоҳ кунед. Инаи сафедчай. Беҳад фасон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор. Ҳафтум чандум дарвозаен, даҳум дарвоза, чорум қатор духтаро, марҳамат. Дасти чап, инами даҳум дарвоза ки ворид гаштем, дасти чап биёен чорум қатор, анами нуқтаи савдора пайдо мекунед. Хушругиша бинен 120 сомон. Доставка доран, рақамашон ҳаст дар экран. Ана духтарако нигоҳ кунен, инамиам қафасон материалаш маечняем қасабука кай материалаш большмер кая нархаш 120 сомон. Ина бинед идта расветка, бадана болора бинед сафеди зард расветкаҳо ҳастай. Биёен ҳатман беҳтарин борора овардагиян, ай пеш дида интихоб кунед. Инчунин анам хевай доран кирто ина инора 160 сомони кардагиян, иёям хушрӯан киртоошо нигоҳ кунед. Иёям размеро ҳамаш ҳастай. Марамат 160 сомон. Духтарако ина киртои Версачира бинен чандта расветкай беҳад фасон 180 сомон штагай. Мана беҳад хушрӯча ина чанд расветкаи фасон дора. Ина кабуту сабз чанд смай? Ана ино 160 сомон. Марамат интихоби кирта беҳад бисёрай. Ана материалакошон хушрӯай 160 сомон духтаро. Расветкаи фасон дора. Абаяотон чандиян? Абая 220 сомон ай нигоҳ кунед. Абаяи фасон доран. То поёна нархи сангча дора. Марҳамат. Биёен ай пеш бо бинин боротона. Марҳамат. Беҳтарин модело. Ина иҷода бо киртои хушрӯ доран. И кирто чандай? 250-220 сомони метиян. Мана аз инам чанд расветкаи фасон аднатони паплинои белмандо боша чи? Ҳамин нарх метиян 250-220 нигоҳ кунед. Чихе ҳам духташ хушрӯяй духтарако, ҳам материалаш фасонай. Ина биёен бо айпеш борошона бинен. Двойкаҳои хушрӯ доранд. Двойкаҳо чандай поён? 160 сомон. Ҳама намо двойка ҳастай. Тамошобино оз дарафти навор бо айпеш нишон метиҳам. Духтарако иҷода шумо нижни билёям пайдо мекунед. Баданам хеваё ҳастай бинен. Наскичои хушрӯ дора, наскиу пинетки ҳам кудакуна ҳам намхе калони. 5 сомон? 5 сомони будай тамошобино. Диден? Чихе хушрӯ. Мана 5 сомон ҳам маш нижни билётон чандиян? 30 сомон, 40 сомон качествои нағзаш духтарако. Мана диден? Чихе фасонай. Ана баъд медонед анаи брижоҳо ҳастай, поҷомаҳо ҳастай, ласиноҳо 30 сомон, 40 сомон хушрӯвошай. Мана размерои калонам дора, майдаям 30 сомона дора, 40 сомона дора да. Бо биёен ай пеш хитон як маротиба бинен борошона. Ба духтарако и двойкаоша бинен ҳамқа хушрӯай 220 сомон да метия. На чандта расветкаи фасон дора. Мана ҳамаи ҳамино расветкаян. Марамат биёен ай пеш бинен. Ина сангча дорак фасонак 200 сомон да метавонед харидорӣ кунед. Ана двойкаи боло боша 180 сомон ая. Материалаш вилветай духтарако. Нигоҳ кунед чихе расветкаи фасон дора. ози якча бо ай пеш нишон метем. Як хушхабари дига духтаро, двойкаи ки ози ман нишон додум инора 150 сомон кардан барои шумо. Ира бинен поча доран ҳардушам беҳад фасон. Инами модело ҳамаш двойкаян почадор. Хулас биёен ай пеш бо бинен. Инаи тараф чанд сумай двойко? Исо. Анаи двойкошонам хушрӯай вилветай материалошон 180 сомон кардагиян. Марҳамат, каси дар корай омада ба ҳазур ай пеш тамошо карда интихоб кунед.